дуруд дӯстои азиз, дуруд онҳое ки ҳамин лаҳзаҳо моро дар саҳифаи инстаграми ширкати букмекери Паримаш Тоҷикистон тамошо мекунанд ва имрӯз мо дар кӯчаҳои шаҳри Душанбе қарор дорем ва роҷеъ ба бозии дастаҳои Ювентус ва Интер ки ин бозӣ дар таърихи 3 апрел баргузор мешавад, назари мардум, назари мухлисони футболро хоҳем фаҳмид кадом даста дар ин бозӣ пирӯз мешавад. Рафтем. инак дӯстони арҷманд, онҳое ки моро дар инстаграми ширкати букмекери Паримаш тамошо доранд, дар озмуни имрӯзаи мо нахустин нафаре ки ҳоло роҷеъ ба бозии дастаҳои Ювентус ва Интер тахмин мекунанд ин бозиро Мизроб ном доранд. Хуш омадед ба озмуни мо. Ба фикри шумо дар ҳамин бозӣ ки рӯзи 3 апрел баргузор мешавад, кадом даста ғалаба мекунад, бо кадом ҳисоб? Ювентус ё Интер? Ювентус. Бо кадом ҳисоб? Бо ҳисоби 3-1. 3-1 бовар доред? Бале. миёни дастаҳои Ювентус ва Интер, ба фикри шумо дар ҳамин бозӣ кадом даста ғалаба мекунад, бо кадом ҳисоб? Ювентус. Бо кадом ҳисоб? 2-0. Ба фикри шумо бо кадом ҳисоб? 3-0. 3-0. Сеюми апрел Ювентус қати Интер бозӣ дорад. Ба фикри шумо дар ҳамин бозӣ кадом даста ғалаба мекунад? Не, масалан Ювентус дар майдони худаш бозӣ мекунад, Интерро қабул мекунад. Ба фикри шумо кадомаш ғалаба мекунад? Ювентус ё Интер? Интер. Бо кадом ҳисоб? Алакам бозиро ахирш бисёр ғалаба кардастам, мақсад созайда Ювентус кам тасис шуда гирад. Тахмин кадом ҳисоб ба фикри шумо? 1-0, 2-0 ё 2-1, 3-1? Мумкин як гида ё як надам. 1-1 шавад, а? қабл аз бозиҳои муҳим мо прогноз мепурсем ай мухлисои футбол ки ҳамин бозӣ бо кадом ҳисоб ҷамъбаст мешавад. Хуб, дар сурати дуруст баромадани тахмини шумо аз ҷониби ширкати Паримаш 50 сомонӣ туҳфа мешавад. Саломат бошед. Бо кадом ҳисоб Интер мебурад? 2-1. бовар доред дар майдони Ювентус? Конечно. Ба ширкати Паримаш футбол тамошо мекунед? Нет. Вообще? Нет. Ну бываем, смотрим. Хама салон. Чемпионат Испания, Италия. Ювентус Интер бозӣ дорад? У нас точный счет. Точный счет у нас. По вашему мнению, кто выиграет? Ювентус с кем? Интер. Интер Милан. Интер Ювентус 2-0. Номи счет чия? Сафдар. Ба фикри шумо ки мебурад дар ин бозӣ? Ювентус ё Интер? Ювентус. Кадом ҳисоб? 2-0. Ба фикри шумо? Точно чё так стандарт? Бале. Ай ханаша оба забита. Не, мешавад масалан неча гуфта, мусови гуфта. О хай бигем ҳардаш мезанад, да? Мия таъид мезанад. Результат чанд мешавад? Ам 2-1 ая мехеда. 2-1 ба фикри шумо. Хуб, ба фикри шумо? Я думаю, 3-1 Ювентус выиграет. Ювентус, да? Да, 3-1. 2-2. Ничья. Ташаккур, спасибо вам. дӯстои азиз, охирин иштирокчии озмуни мо Нарзулло ном доранд. Хуб, рӯзи 3 апрел бозии дастаҳои Ювентус ва Интер баргузор мешавад. Ба фикри шумо ки ғолиб мешавад ва бо кадом ҳисоб? ба фикри ман дар ин ҷо бозӣ мусовӣ мешавад ва ҳисоб 1-1. 1-1. бовар доред? бовар дорам. Ташаккури зиёд. Бозии дастаҳои Ювентус ва Интерро тамошо мекунем бо Паримаш Тоҷикистон.